хадамоти гумруки тоҷикистон нисбат ба як сокини бистусесолаи ноҳияи исфараи вилояти суғд бо иттиҳоми воридоти ғайриқонунии нӯшокии тавонбахши иксели истеҳсоли лаҳистон парвандаи ҷиноӣ боз кардааст дар дафтари матбуоти хадамоти гумрук гуфтанд аз хонаи шаҳрванд эсо беш аз сию як ҳазор дона эксел мусодира шудааст ба иттилои манбаъ сокини исфара бо маслиҳат бо як шаҳрванди қирғизистон ин борро тавассути ду мошини борбари тамғаи мерседес бенс спринтер ғайри қонунӣ ба хоки тоҷикистон ворид кардааст арзиши умумии маҳсулоти ворид шуда ксадушасту ҳаштҳазору чрсаду ҳаштод сомонӣ ҳисоб шудааст ҳоло парвандаи ин ҷавонро ки бо моддаи дусадуҳаштоду нӯ қисми дуи кодекси ҷиноятии тоҷикистон яъне қочоқ боз шудааст додтситонии вилояти суғд тафтиш дорад ин моддаи қонун то панҷ соли зиндонро пешбинӣ мекунад иксел як нӯшокии қувватбахш аст ки дар тоҷикистон серхаридор мебошад қимати он дар фурӯшгоҳҳои кишвар аз ҳафт то ёздаҳ сомониро ташкил медиҳад